шуруъ аз асарҳои Антон Чехови рус то Александр Дюмаи фаронсавӣ, китобҳо аз сарнавишти Отатурку таърихи Узбекистон то рубоиёти Хайёму адибони муосири тоҷикро дар намоишгоҳи 8-уми байналмилалии китоби Душанбе пайдо кардан мумкин аст. дар ин намоишгоҳ ҳудуди 50 000 китобҳои мухталифи адабиву илмӣ ва таълимӣ ба намоиш гузошта шудааст. намоишгоҳ дар китобхонаи давлатии кӯдаконаи ба номи Миршакар шурӯъ ба кор кард. дар баробари ноширони хориҷӣ ки аз теъдоди онҳо аз 50 адад зиёд аст, ҳамчунин аз 7 давлати дунё, аз ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, ҷумҳурии Исломии Афғонистон, ҷумҳурии Узбекистон ва соири давлатҳо ширкат доранд. намояндагиҳои кишварҳои хориҷӣ ки дар ин намоишгоҳ ширкат доранд, ин маросимро фурсати хубе барои таблиғи забономӯзӣ ва адабиёташон унвон карданд. бар асоси мушоҳидаҳои онҳо аксаран кӯдакон ва наврасон ба забон ва адабиёти хориҷӣ мутаваҷҷеҳ шудаанд. хонандаи тоҷик асосан ба китобҳои адибони фаронсавӣ ба монанди Виктор Гюго, Александр Дюма ва дигарон таваҷҷӯҳи бештар доранд. мо дар гӯшаи китобҳои фаронсавӣ якчанд намунаи ин китобҳоро ба намоиш гузоштем ва асосан мо як теъдоди бузурги китобҳои бачагонаро пешниҳод кардем. хонандагон аз таъсиси чунин як намоишгоҳи китоб истиқбол карда мегӯянд, ҳарчанд инчунин намоишгоҳҳо барои ҷалби хонандагон ба китобхонӣ ва муаррифии китобҳои нав мусоидат мекунад, аммо ҳанӯз ҳам ин барои боло бурдани фарҳанги китобхонӣ кофӣ нест. ман хеле дидам ки инҷо бо шавқ китобҳоро мебинанд, мехонанд, ошно мешаванд ва шояд харидориам кунанд, лекин ташкили фурӯши китоб ва тарғиби китоб бояд беҳтар бошад, хубтар аст. ҷавонони дӯстдори китоб мегӯянд, дар намоишгоҳ китобҳои беҳтарин ба намоиш гузошта шудааст, аммо на дар ҳар гӯшаи намоишгоҳ китобҳои заруриро ба фурӯш гузоштаанд. дар ҳоле ки мегӯянд, он китобҳоро аз китобфурӯшиҳои ангуштшумор дар шаҳри Душанбе пайдо кардан метавонанд, аммо қабл аз он пайдо кардани худи китобфурӯшиҳо мушкил шудааст. кифоя нест, дур аст, хеле бениҳоят дур аст, барои мо мушкилӣ эҷод менамояд. бале ёфтан мумкин аст, вале мо донишҷӯён ҳастем ва маблағи зиёд сарф мекунем. бисёри онҳо яккачинҳояшон хеле қиматанд. намоишгоҳи байналмилалии китоби Душанбе дар ҳоле баргузор мешавад ки бо далели фурӯхтани бино бузургтарин китобфурӯшиҳо дар маркази Душанберо чанд ҳафта қабл бастанд. китобфурӯшоне ки аз он бино ронда шуданд мегӯянд ҷои дигари мувофиқ барои китобфурӯшӣ надоранд ва маҷбуранд ки шумораи бузурги китобҳояшонро дар манзилашон ва ё ҷои дигар пинҳон аз чашми харидор ҷой кунанд.